فعالیت راغون دولتی کارزاری نقد همه روزه با زبان‌های گوناگون دنیا برنامه‌های تاجیکستان با تشبس‌های بین‌المللی در سیارات دولت دوشنبه پیشروند خونه تشبسکار امید احتیاط تاجیکان و دنیا فتح نصرت فروغ صبح دانایی کتاب مقامات است. امنیت باید بیش از هر وقت در دیگر چند هوشیار فصل سال باشند. سیر و مسائل سیاحت برای اقتصادی، صنعتی و جهانگردانی کشاورزی و علم اجتماعی فروغ معرفت محبوب راهنمای ما جامعه تاجیکستان آزاد و صاحب اختیار. دوست باشید، اتفاق باشید، شکرانه همین دولت کنید، شکرانه همین سرزمین کنید، شکرانه کنید که چنین وطن عزیز و محبوب دارید. ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. барномаи тиллиётии ахборро аз телевизиони тоҷикистон манзури шумо менамоем. 16 июн президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон барои иштирок дар ҳамоиши сарони давлатҳои осиёи марказии чин ба шаҳри остонаи ҷумҳурии қазоқистон сафар карданд. дар фурудгоҳи байналмилалии душанбе президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмонро раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон, раиси маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон, сарвазири ҷумҳурии тоҷикистон, муовини якуми роҳбари дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии тоҷикистон ва дигар шахсони расмӣ гусел намуданд. дар ин сафар президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмонро вазири корҳои хориҷӣ, ёрдамчии президенти ҷумҳурии тоҷикистон оид ба масъалаҳои робитаҳои хориҷӣ, вазирони рушди иқтисод ва савдо, нақлиёт, саноат ва технологияҳои нав, раиси кумитаи давлатии сармаягузорӣ ва идораи амволи давлатӣ ва дигар шахсони расмӣ ҳамроҳӣ мекунанд. имрӯз таҳти раёсати раиси маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон Файзалӣ Идизода ҷаласаи навбатии иҷлосияи якуми маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон давати ҳафтум баргузор гардид. дар иҷлосия протокол дар бораи ворид намудани тағйирот ба созишнома байни ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва ҳукумати федератсияи Русия дар бораи ҳамкорӣ оид ба истифодаи нерӯгоҳи барқи обии Санктуда-1 аз 30 июли соли 2009 мавриди баррасӣ қарор гирифта қарори дахлдор қабул карда шуд. ҳадафи асосии протоколи мазкур ба эътидол овардани вазъи молиявии ширкати барқи тоҷик ба ҳисоб меравад. дар доираи протокол ҳаҷми сармояи ҷонибҳо ба маблағи умумии $847 миллион муайян карда шудааст. татбиқи тарифҳои имтиёзнок аз соли 2025 оғоз гардида дар соли якум тарифҳои 1.5 сенти Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ва дар соли 2032 ба 2.2 сент баробар хоҳад шуд. муҳлати бозгашти сармояи ҷонибҳо дар доираи ин иншоот аз 20 сол ба 35 сол иваз карда шуд. масъалаи рӯзномаро ба вакилони маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон, муовини вазири энергетика ва захираҳои оби ҷумҳурии тоҷикистон Сафарзода Манучер ва раиси кумита оид ба энергетика, саноат, сохтмон ва коммуникатсия Шерализода Муҳаммадулло муаррифӣ намуданд. муовини сарвазири ҷумҳурии тоҷикистон Сулаймон Зиёзода дар ноҳияи Рашт аз рафти корҳои барқарорсозии манзилҳои истиқоматии зарардидагони заминларза дидан карданд. ҳамчунин дар ин доира ҳайати ҳукумати кишвар аз маъракаи киштукор ва бунёду барқарорсозӣ шинос шуданд. гузориши ҳамкорони мо. дар доираи сафари корӣ ба ноҳияҳои Рашт, муовини сарвазири ҷумҳурии тоҷикистон Сулаймон Зиёзода аз рафти корҳои барқарорсозии манзилҳои истиқоматӣ барои зарардидагони заминларза, сохтмони роҳҳои мошингарду хатти обу барқ, маъракаи киштукор, бунёду барқарорсозии боғҳо ва иҷрои корҳои ободонӣ дар ҳудуди ҷамоатҳои шаҳраку деҳот дидан карданд. аз рӯи маълумоти ситоди бартарафсозии оқибатҳои офати табиӣ дар ноҳияи Рашт дар маҷмӯъ 34 хонаи истиқоматӣ пурра ва 116 хона қисман вайрон шуда, дар ин радиф як қатор иншоти соҳаи маориф ва дигар биноҳо зарар дида буданд ки ҳаҷми хисорот беш аз 9 миллион сомониро ташкил медиҳад.
айни замон дар ҳамаи иншооти зарардидаи ҳудуди ҷомати деҳоти ҳиҷбурак ва дигар маҳалҳои навбунёд корҳои сохтмонӣ аз рӯи нақша ҷараён дошта. дар партави ғамхориҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон барои сурат бахшидани корҳои созандагӣ дар манзилҳои истиқоматӣ тамоми шароитҳо ва масолиҳи сохтмонӣ муҳайё мебошад то хонаҳои бунёдшаванда ба талаботи бехатарӣ ва шароити маҳал ҷавобгӯ бошад ки сокинон солҳои тӯлонӣ аз он истифода намоянд. бо мақсади барқарор намудани муассисаҳои таълимии зарардида сохтмони 10 иншооти соҳаи маориф барои 1492 ҷойи нишаст аз ҳамаи сарчашмаҳои маблағгузорӣ оғоз гардидааст. зини бозид аз майдонҳои картошказор ба муовини сарвазири тоҷикистон иттилоъ дода шуд ки дар бахши кишоварзии ноҳияи ражд то имрӯз 1699 гектар ғалладона, 366 гектар зироатҳои техникӣ, 251 гектар сабзавот ва 1637 гектар картошка шинониданд. дар майдони 9,5 гектар боғи нав бунёд гардидааст. гуфта шуд ки аз ҳисоби заминҳои талу тепа ва ба гардиши кишоварзӣ ворид намудани заминҳои бекорхобида кишоварзони ноҳияи ражд майдони картошказорро аз нақша зиёд иҷро намуда дар таъмини амнияти озуқавории мамлакат саҳми назаррас хоҳанд гузошт. дар ситоди бартарафсозии оқибатҳои заминларза муовини сарвазири мамлакат ба масъулони сохторҳои дахлдор дастур доданд ки корҳои сохтмонӣ дар муҳлати пешбинишуда бо сифати баланд анҷом диҳанд то осебдидагони заминларза соҳиби манзилҳои навӣ истиқоматӣ шаванд. боз як қадами устувор барои тақвияти ҳамкориҳои дуҷониба байни ҷумҳурии тоҷикистон ва ҷумҳурии мардуми чин дар самти авиатсияи гражданӣ гузошта шуд. имрӯз дар масири пекин душанбе пекин хатсайри мустақими ҳавоӣ ифтитоҳ гардид. аввалин парвоз аз пойтахти ҷумҳурии мардуми чин шаҳри пекин ба пойтахти ҷумҳурии тоҷикистон шаҳри душанбе сурат гирифт. исмоил соҳибназарён ва баҳодури қурбон гузориш медиҳанд. навиди пайвандии шарикӣ дар роҳи густариши ҳамкориҳо дар ҷодаи амалишавии ҳадафҳо. дар заминаи ҳамкориҳои дуҷонибаи ҷумҳурии тоҷикистон ва ҷумҳурии мардумии чин масири ҳавоии пекин душанбе пекин ифтитоҳ ёфт ки 16 июн аввалин мусофиронаш озими шаҳри душанбе шуданд. ин тадбир дар доираи як тарҳи ду давлат ҷумҳурии тоҷикистон ва ҷумҳурии мардумии чин дар заминаи сиёсати созандаи роҳбарони ҳарду давлати ҳамсояву дӯст президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва раиси ҷумҳурии мардумии чин муҳтарам си ҷинпин амалӣ гардид. аввалин парвоз дар масири пекин душанбе пекин тариқи ҳавопаймои боинг 787 ширкати ҳавопаймоӣ China Southern Alliance сурат гирифт. таъкид шуд ки тай солҳои охир дар заминаи шарикии стратегӣ ҳамкориҳои бисёрҷониба байни ҷумҳурии тоҷикистон ва ҷумҳурии мардумии чин густариш меёбад ва ифтитоҳи хатсайри нав дар масири душанбе пекин душанбе имконияти иловагӣ барои тавсеяи минбаъдаи робитаҳо дар соҳаҳои нақлиёт, иқтисод, тиҷорат, фарҳанг ва сайёҳӣ маҳсуб меёбад. инчунин ин тадбир дар доираи ҳамкориҳои ду кишвар барои рушди муносибатҳои минтақавӣ нақши муҳим хоҳад гузошт. Открытие рейса по маршруту Пекин-Дасин-Душанбе является стратегическим шагом для авиакомпании China Southern Airlines для укрепления дружественных связей между Китаем и Таджикистаном. С углублением сотрудничества между двумя странами все больше пассажиров путешествует между Китаем и Таджикистаном. Новый рейс создает удобный воздушный мост между двумя столицами, сокращает время пути, повышает транспортную эффективность и снижает затраты на поездку. Кроме того, мы будем активно привлекать туристические потоки, способствуя тому, чтобы больше путешественников смогли посетить Китай, прикоснуться к его многовековой культуре и разделить достижения развития страны. Это направление откроет новые возможности как для туризма, так и для культурного обмена между народами двух государств. бояд тазаккур дод ки тавсеяи парвозҳо байни тоҷикистон ва чин яке аз самтҳои муҳими ҳамкории дуҷониба дар соҳаи авиатсияи гражданӣ маҳсуб ёфта ифтитоҳи хатсайри нави мустақим байни шаҳрҳои душанбе ва пекин бо ҳавасмандии ҳарду ҷониб моҳи июли соли 2024 дар доираи сафари давлатии раиси ҷумҳурии мардумии чин ба тоҷикистон мавриди баррасӣ қарор гирифта буд ва инак дар муҳлати муайяншуда фаъолияти хатсайри мазкур ба роҳ монда шуд.
طبق реҷаи муайян гардида минбаъд парвозҳои мустақими ҳавоӣ дар масири душанбе пекин душанбе ҳафтаи 2 маротиба рӯзҳои сешанбе ва шанбе амалӣ карда мешаванд. вақти парвоз аз як тараф 7 соатро дар бар мегирад. дар замони соҳиби истиқлолӣ дар заминаи иқдомҳои созандаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар ҳама минтақаҳои мамлакат тадбирҳои бунёдкориву ободонӣ вусъати тоза касб карда. баҳри хизматрасонӣ ва фароғати сокинон иншооти гуногун таъйинот, таъмиру навсозӣ ва бунёд гардида истоданд. дар натиҷаи чунин корҳои ободониву бунёдкорӣ имрӯз пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе ба яке аз шаҳрҳои ободу пешрафта ва дорои имкониятҳои хуби сайру фароғати сокинони меҳмонон табдил ёфтааст. тафсилоти бештар дар гузориши Саидшоҳи Муродалӣ. пойтахти ҷумҳурии тоҷикистон шаҳри душанбе оинаи таъриху зиндагии миллати тоҷик ва давлати тоҷикон аст. тавре мушоҳида мегардад аз рӯзҳои аввали соҳиби истиқлолӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба рушду пешрафти пойтахти тоҷикистони соҳиби истиқлол шаҳри душанбе ҳамчун маркази маъмурӣ сиёсӣ ва фарҳангии сарзамини аҷдодӣ таваҷҷӯҳи махсус зоҳир менамояд. душанбе ҳамчун шаҳри сабз дорои шӯҳрати хос аст. дар натиҷаи амалисозии барномаҳои ободонӣ, бунёдкориву созандагиҳо имрӯз симои шаҳри душанбе зебову назарабо гардида ба шаҳри орзуҳо табдил ёфтааст. бо дастуру супоришҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва ташаббусҳои созандаи раиси шаҳри душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ тадбирҳои ободонӣ рӯи кор гирифта шуда фаъолияти муассисаҳои соҳаи ободонӣ ва кабудизоркунии ноҳияҳои пойтахт ба таври назаррас ба роҳ монда шудааст. бо шарофати истиқлоли давлатӣ ва ташаббусу иқдомоти наҷибу созандаи роҳбарияти давлат имрӯз душанбе ба шаҳри мавриди таваҷҷӯҳи сайёҳони хориҷӣ табдил ёфтааст. барои шинохти таъриху фарҳанг ва аз наздик дидани пойтахти тоҷикистони офтобрӯя шаҳрвандони хориҷӣ мароғ доранд. салом, номи ман Маркус. ман аз Олмон мебошам. ман дар ин шаҳри зебо якумин бор аст ки омадам ва ба ман бениҳоят писанд афтод. Здравствуйте, меня зовут Руслан Алиев. Я родом из Азербайджана, но уже более 20 лет живу, учился в Германии, тоже гражданин Германии. И мы уже вдвоем приехали 2 дня у вас в солнечном Таджикистане. И очень рады вашему гостеприимству, и нам очень здесь нравится. Пока мы только вашу столицу увидели, но то, что мы увидели, это все замечательно. И надеемся поехать сейчас в горы и посмотреть, как прекрасна ваша страна. طبق нишондиҳандаҳои омурии ташрифи сайёҳони хориҷӣ ба Тоҷикистон, хусусан ба шаҳри Душанбе нисбат ба солҳои қаблӣ, имрӯзҳо ба маротиб зиёд гардидааст ки натиҷаи заҳмату талошҳои созанда ва бунёдкоронаи роҳбарияти шаҳри Душанбе мебошад. ҳар сайёҳе ки имрӯз ба шаҳри Душанбе ташриф меорад, аз муосиртарин шароит баҳравар гардида ба худ таассуроти нек мегирад. шаҳри Душанбе ки имрӯз яке аз шаҳрҳои писандида ва макони асосии омаду рафти меҳмонону сайёҳони дохиливу хориҷӣ мебошад, дар ин самт тамоми имкониятҳои мусоҳид дар сатҳи зарурӣ фароҳам оварда шудааст. бо мақсади саривақт ва беталаб ҷамъоварӣ намудани ҳосили ғалладонагиҳо кишоварзони ҷамоати деҳоти зарбдори шаҳри Кӯлоб тавассути техникаҳои муосири соҳавӣ корро дар саҳро вусъат мебахшанд. аз натиҷаи фаъолияти кишоварзони шаҳри Кӯлоб Раҳматалӣ Назрӣ гузориш медиҳад. имрӯзҳо кишоварзони шаҳру деҳоти Кӯлоб сертараддуд буда бо истифода аз шароити мусоид ва техникаи мавҷуда аз ҷумла тавассути комбайнҳои ғалладара ҷамъоварии ғалладонагиҳо дар ҳама хоҷагиҳо муташаккилона ҷараён дорад. қобили қайд аст ки дар ҳудуди шаҳру деҳоти Кӯлоб заминҳои кишаванда 4905 гектарро ташкил мекунанд ки 813 гектараш ғалладона ва лӯбиёгиҳо буда аз ин 476 гектар гандуми баҳорӣ, 293 гектар ҷави баҳорӣ ва 203 гектари дигар ҷуворимакаи баҳорӣ барои дон мебошанд. кишоварзони соҳибтаҷриба имсол ҳам бо интихоби тухмиҳои ба шароити иқлими минтақа мутобиқ ва риояи қоидаҳои агротехникӣ тавонистанд ҳосили фаровон ба даст оваранд.
дар ҷамоати деҳоти зарбдори шаҳри Кӯлоб 1593 гектар заминҳои кишаванда мавҷуд аст ки аз ин ҳисоб дар майдони 705 гектар ғалладонагиҳо киш карда шудааст. аҳли заҳмати ин хоҷагиҳо ҳам кӯшиш ба харҷ доданд ки ҳосили дилхоҳ ба даст оранд ва аз ҳосили рӯёнда истодаашон хушҳоланд, зеро аз заминҳои лалмӣ аз 25 то 30 сентинерӣ ва аз заминҳои обӣ аз 35-40 то 50 сентинерӣ ҳосил ба даст оварда истодаанд. имрӯзҳо аҳли заҳмат, хоҷагидорону саҳмдорони замин ҳам дар саҳро ва ҳам дар хирманҳо ба куфтану тоза кардан ва захира кардани маҳсули дастранҷи хеш машғул мебошанд. ҳамзамон хӯроки чоруро низ ҷамъоварию захира менамоянд, то ки дар ин самт низ дар оянда мушкиле пеш наояд. кишоварзону хоҷагидорон кӯшиш ва харҷ дода истоданд ки зироати дар саҳро бударо сари вақт ва беталаф ҷамъоварӣ намоянд ва дар баробари таъмини хонаводагӣ дар бозори истеъмолии сокинон ҳам саҳми худро гузоранд. гирифтани ду-се ҳосил дар як мавсим мақсаду мароми ҳар як кишоварз аст ва баъди ҷамъоварии ҳосили аввал дар заминҳои холӣ гардида кишти такрории сабзавоту полезиҳо ва дигар зироати ниёзи мардум ба роҳ монда мешаванд. раҳматалӣ назӣ, эраҷ қурбоналӣ, шаҳри Кӯлоб, ахбор. кишоварзони ноҳияи ҷайҳун бо истифода аз рӯзҳои мусоид ба ҷамъоварии ҳосили боғот ва полезиҳо оғоз намуда талош доранд маҳсулоти ҷамъоварӣ гардида сари вақту беталаф пешкаши харидорон гардад. шарҳи бештар дар гузориши ҳамкорамон Самандаршоев ва Искандари Саид. пешбурди кори хоҷагидорӣ аз масъулияти баланди ҳар як деҳқон вобастагии зиёд дошта, дар натиҷаи меҳнати софдилона метавон ба дастовардҳои арзанда ноил гашт. Талбак Сафолов бо мақсади обод гардонидани як гӯша аз ҳисоби заминҳои боири деҳаи махтумқулии ҷамоати деҳоти истиқлоли ноҳияи ҷайҳун 10 гектарро коркард кардаву мавриди истифодабарӣ қарор додааст. наздики 10 сол мешавад ки дар ин мавзеъ ҳамчун як хоҷагии пешқадам ба истеҳсоли меваву сабзавоти гуногун машғул аст. дар ин хоҷагӣ чанд номгун ниҳолони серҳосилу мевааш ба содирот рақобатпазир парвариш ёфта тӯли ин муддат пешкаши бозорҳои мамлакат гардонида мешавад. айни замон хоҷагидорон меваи расидаи зардолуву олуро ҷамъоварӣ карда ба гӯшаҳои гуногуни мамлакат содирот намуда истодаанд. роҳбари хоҷагӣ бо мақсади талаф наёфтани мева ҳамчунин хушконидани онро низ ба роҳ монда бо анҷоми риояи дурусти коркарди он ҳосили ба замин рехтаро низ мехушконанд. тавре иттилоъ дода шуд, дар хоҷагии деҳқонии мазкур 4000 бех дарахтони зардолу мавҷуд аст ки ҳосили он муддати як моҳ мешавад ҷамъоварӣ ва содирот гардида истодааст. ман вақте ба нафақа баромадам хостам ки як ҷои новода обод кунам, дарахт кунам, боғ кунам. рафтам аз вилояти суқ ниҳолои зардолу овардам, 4000 дарахти зардолу овардам. дар нами замини ман 10 гектар аст. дар ҳаминҷа шинондам 5 намуди зардолу ай. ана ҳаст лола, ҳаст шалақ мегӯянд, ана ҳаст мирсанҷилим, ҳаст мана ин зардолуи вазалин, ҳаст боз зардолуи қандак майдатар. уман ки ҳамаш зардолуи ба сифат аст. хоб ҳар сол аз хориҷиҳо омада мисол аз мо қати шарнома мекунанд, тиҷората мебаранд, бо ки мемонад бо ватани худамона бозорҳои худамона бо ба ин маҳсулоти худмон таъмин мекунем. дар хоҷагии деҳқонии ҳоҷи Талбак баробари боғоти зардолу ҳамчунин дарахтони себ, бодом, ангур шинонида шудааст ки ҳосилбандии онҳо низ хуб арзёбӣ мегардад. иқлими ноҳияи ҷайҳун ки ба кишту парвариши полезиҳо мутобиқ аст, аҳли заҳмати хоҷагии мазкур дар майдони 1 гектар тарбузи зери пилёнкагӣ киш намуда буданд ки аллакай ба ҷамъоварии ҳосили он оғоз намудаанд. тавре мушоҳида мегардад бо ин усул парвариш ёфтани полезиҳо дар хиттаҳои камоб ба манфиати кор буда ҳосилнокӣ низ беҳтар мегардад. имрӯзҳо харидорон аз ин хоҷагӣ тарбузи хушраму ба бозор рақобатпазирро харидорӣ карда ба бозорҳои пойтахт мебаранд. ман иброҳимов ғолибҷон, соҳибкори инфиродӣ аз шаҳри Душанбе, муддати 3 сол мешавад ки бо хоҷагии деҳқонӣ бобои ҳоҷи Талбон ҳамкорӣ дорем. омада аз хоҷагии деҳқониаш тамоми намуди меваҳо, зардолу, олу, тарбуз, ҳандала, харбуза
و غیره خریداری کرده برده در شهر دوشنبه با ساکنان شهر دوشنبه با نرخ دسترس پیشنهاد میکنه. موسم جمع‌آوری حاصل پالایزی‌ها در ناحیه آغاز گردیده امروزها صدها تن محصولات به صادرات برآورده می‌شود. قریب که در همه خوجگی‌های دهقانی ناحیه جمع‌آوری تربوز و هندلک با مرام ادامه یافته. برای تامین ساکنان مملکت با این نمودی محصولات خریداران از گوشه‌های گوناگون کشور به این ناحیه می‌آیند. سمندر شایف اسکندری سعید، ناحیه جیهون، اخبار. امروز در دوره توجه و دستگیری‌های به واسطه رهبریت عالی سیاسی مملکت روند سبزکاری در تمام گوشه و کنار مملکت ادامه دارد که این روند محیط اطراف را باز هم دیدنی و سرسبز و خرم گردانیده است. با مقصد جانب نمودن کار در این سمت در ولایت ختلان چاره‌های مشخص عملی گردیده بنیادی نهال‌های یعنی که ادامه دارد. همکاران ما در این خصوص گزارش می‌دهند. در سمت سبزگردانی و بنیاد جنگلزارها فعالیت متخصصان کمیته حفظ محیط زیست نزد حکومت جمهوری تاجیکستان نظررس میباشد، زیرا در این سمت علاقه نقشه مکمل و دورنما را روی دست داشته با این وسیله میدان سبز و منطقه های کبودیزار گشته را افزایش میدهند. جمهوری تاجیکستان در برابر آنکه با تشبس‌های سطحی بین المللی در سمت حفظ محیط زیست و اکولوژی در جهان مشهور است، همچنین طبیعت زیبا و غنی از گل و گیاهای طبابتی و آرایشی و عالم وحوش و رنگارنگش دل جهانیان را تسخیر نموده است. با مقصد بلند برداشتن سطح و صفت کار و اجرای بندهای برنامه دولتی کبودیزارکنی جمهوری تاجیکستان برای دوره تا سال 2040 در شهر و ناحیه‌های ولایت ختلان از جمله در شهر باختر کارهای خرمگردانی جریان دارد. برای رشد و رونق یافتن کارهای خرمگردانی در شهر باختر بنیاد نهالخانه‌ها براه مانده شده است. این نهالخانه در زمینه 4 گکتار بنیاد یافته خودی آن 3 گکتار را تشکیل می‌دهد. در نهالخانه 40 نمود درخت و بوته و گل‌های آرایشی، نهالان سایه‌افکن و همیشه سبز پرورش یافته، تخم و قلمچه آنها از خارج کشور وارد گردیدند که با نتیجه گیری از پرورش خوب و نشو و نمایش بازگویی به اقلیم ما موافق می باشند. با مقصد رشد این بخش در ناحیه لیوکن نیز نقشه ها طراحی شده، کارهای نظارت سامان داده شده است. در این منطقه نهالخانه خوجگی عبدالرؤوف یکی از پیشگامترین پرورشگاه ها در سمت نگاهبینی نهالان زیب دهنده دانسته می شود. نهالخانه در مساحت 1 گکتار در اساس برنامه دولتی کبودیزارکنی جمهوری تاجیکستان برای دوره تا سال 2040 بنیاد شده. نگاهبینی آنها از جانب کاردانها براه مانده شده است. از این نهالخانه تمام شهر و ناحیه‌های جمهوری با نهال‌های گوناگون تامین می‌گردند و در آن زیاده از 10 نمود گل‌های آرایشی و نهالان سایه‌افکن و همیشه سبز پرورش می‌یابد. در سمت اجرای برنامه کبودیزارکنی برای دوره تا سال 2040 در ناحیه 5 نیز چاره‌های مشخص عملی گردیده. در این زمینه جهت وسیع نمودن میدان جنگلزارها بنیاد گرمخانه و پرورشگاه‌های نهالان آرایشی براه مانده شده است. در این گوشه دیار نقشه کبودیزارکنی 22000 بیخ نهال را در بر میگیرد. حالا با استفاده از امکانات‌های موجوده و با مقصد اجرای هدف‌های حکومت کشور در سمت سبزگردانی مملکت کارهای چشمرس عملی گردیده. کارها در این سمت ادامه دارد. یعنی گفتن ممکن است که در شهر و نواحی ولایت ختلان جهت تطبیق و عملی سازی برنامه دولتی کبودیزارکنی جمهوری تاجیکستان برای دوره تا سال 2040 نقشه‌ها طراحی گردیده، کار در این سمت ادامه دارد. کشاورزان شهر پنجکین سال از سال میدان کشت شالی را وسیع می‌نمایند، زیرا اقلیم مساعد منطقه برای پرورش و استحصال این محصولات غذایی خیلی موافق است. شرح بیشتر در گزارش همکارانمان. با مقصد تأمین سبد استعمالی با محصولات با صفت غذایی، کشاورزان شهر پنجکین از تمام امکانیت با ثمر استفاده می‌برند، زیرا شرایط طبیعی امکان می‌دهد که خوجگیداران در برابر دیگر زراعت از کشت شالی حاصل دلخواه به دست دارند. نوهای اینتنسیوی که عالمان استانسی تجربوی اکادمی علم‌های کشاورزی تاجیکستان اختراع کردند، این مشهور شدند با نام پنجرود و با نام سرازم. هر دو نوها با نام‌های تاریخی محلی که شهرت جهانی پیدا کرده است پنجکین نامگذاری شدند و از سال 2005 و 2015 این جانب هر دو نوها در میدان وسیع کشت کرده می شوند. نوهای باز دو نوع دیگری که امسال به دهقانان پیشنهاد گردید، این نوع اسکندر و نوع صدف می باشد که این نوها با حاصل بلندشان با صفت خوبی دانشان نسبت نوهای قدیمی برتری دارند. تجربه که شالیکاران این شهر در کشت و پرورش و استحصال این محصولات سرخریدار طولی سالها به دست آورده‌اند در دیگر شهر و ناحیه‌ها کم نظیر است.
از نوهای صدف و اسکندر که اختراع عالمان تاجیک است، شالی پروران شهر پنجکند از 1 گکترش می توانند از 100 تا 120 سنتینر حاصلی با صفت شالی به دست دارند. با استفاده از نوع تخمی‌های به محل موافق در برابر تأمین عائله و احتیاجات خانواده، ذخیره کافی این محصولات را تا 2 سال به راه مانده، خواجگیداران از حساب بلند برداشتن نشاندادهای استحصالی بازارهای گرد و اطراف و پایتخت را نیز با برنج اعلی‌صفت تأمین می‌نمایند. 10 تن گرفتن دان شالی از زمین این خیلی محصولناکی بلند حساب می‌یابد و هم درآمد خوب به کشاورزان هم می‌دهد. غیر از این نوها قامت بلند دارند، اطراف 1 متر و 10 1 متر و 20 سانتی متر هستند و علاوه باز کاه و پخالشان درآمد علاوگی حساب میشود و اطراف از 1 گکترش تا 300 تا 450 پرس کاه میتید که این هم یک منبع درآمد میشود و خرج روزمره دهقان را با تلافی میدهد. موافق دورنما امسال باید شالیکاران شهر میدان شالیزا را به 1870 گکتر میرسانیدند، ولی با از خود کردن زمین‌های نزد ساحل دریای زرافشان با مصلحت عالمان و متخصصان در مجموع 2400 گکتر شالی کاریدند که عین زمان با رعایت اگرتکنیکای پرورش نشو و نمای این زراعت خیلی خوب به نظر میرسد. همه ساله در فصل تابستان سطح دریای زرافشان خیلی بلند می‌گردد و مسئولین مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر دو طرف ساحل دریا را به واسطه خرسنگ و دیوارهای بتونی مستحکم می‌نمایند تا به خواجگی خلق ضرر جدی وارد نگردد. از حساب مستحکم نمودن ساحل دریای زرافشان همه ساله امکان پیدا می شود که ساکنان محلی در صدها گکتر زمین کشتی شالی را به راه مانده از این حساب نیز منفعت خوبی اقتصادی به دست دارند. این تدبیرها اگر از یک طرف سد مجرای دریای پرخروش را به اعتدال آورد، از جانب دیگر برای به گردش درآوردن زمین‌های نو زمینه فراهم می‌آورد. اگر 5 سال پیش از این ما آمار را به نظر گیریم، در اون زمانها همگی در شهر پنجکند 1200 1300 گکتر شالی پرورش میشد و امروز ببینید که الکی 2400 گکتر شالی کش شده است، یعنی که همه ساله اطراف 100 تا 200 گکتر زمین های نو از حساب از خود کردن زمین های ساحلی نزد دریای زرافشان به کشاورزی وارد کرده می شوند. کشاورزان، دهقانان، صاحبکاران ما همه ساله باز کوشش دارند که زمین های نو از خود کنند و البته که شالی درآمدناکیش خیلی بلند هم هست. دهقانان برای از خود کردن زمین برای کشت شالی یک توجه خاصه هم دارند. همه این سرسبزی ها از استفاده با ثمر آب و زمین است که دهقانان صاحب تجربه‌اش می توانند از نتیجه مهنت روزگاری آباد و دسترخوانی پرفیض داشته باشند. در شهر کنیبودان برای تامین کشاورزان با آب پالزی تدبیرهای ضروری عملی گردیده. این روند بهر رشد فعالیت خواجگیداران و استحصال محصولات گوناگون مساعدت خواهد کرد. ادامه موضوع در گزارش صابر ایوبی و صاحبان قربان. اهل زحمت خواجگی‌های کشاورزی شهر کنیبادان جهت اجرای دستور و سپارش‌های اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان اوید به استفاده عاقلانه و ثمرناک زمین گرفتن حاصل بلند تامین امنیت آذوقه‌واری مملکت با دلگرمی در زمین کار کرده ایستادند. این است که اهل مهنت خواجگی‌های کشاورزی شهر زراعت‌های گوناگون را کش نموده پرورش نموده ایستادند. از جمله در مساحت زیاده از 5000 گکتر کشتی پخته راه اندازی گردیده الحال نشو و نمای خوب دارد. در این ردیف فعالیت اداره دولتی بهداشت زمین و آبیاری شهر بابت بهتر نمودن وضع اینفراستراکچور ساحه آبرسانی و تأمین طلبات خواجگی‌ها با آب پالیزی نظررس ارزیابی می شود، زیرا سری وقت و با صفت تأمین نمودن زمین‌های کشاورزی با آب زمینه خوب است برای دهقانان در رویانیدن حاصل فراوان. در حدود شهر ما 25138 گکتر زمین‌های کشاورزی وجود دارد. برای موسم آبیاری کشاورزی
کارهای نظررس را اجرا کرده ایستاده است. حالا آب پالیزی از سرچشمه ها، کانال کلان فرغانه و دریای اسفره تامین شده ایستاده است. از آن جمله 7 پایگاه آبکشی از دریای سردریا تامین شده ایستاده است. ما اساسیات‌های استفاده برندگان آب که 8 عدد هستند، ما آب را تامین کرده ایستادیم و آنها نیز خواجگاه دهقانی خود در حدود خودشان بودگی آب را استفاده برده تامین کرده ایستادند. حالا ما از کانال کلان فرغانه 8 کوبمتر ثانیه و از دریای اسفره 5 کوبمتر آب گرفته استفاده برندگان آب را تامین کرده ایستادیم. бояд тазаккур дод ки дар заминаи дастуру супоришҳои пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон солҳои охир як қатор лоиҳаҳои муҳим дар самти таъмини деҳқонон бо оби полизӣ амалӣ гардиданд. айни замон пойгоҳҳои обкашии маҳрам 1 ва истиқлол фаъолияти босамар дошта, тавассути ин пойгоҳҳо об аз шохоби дарёи сир ба заминҳои ҷамоатҳои ложутӣ ва кӯҳандиёр, деҳаҳои сомониён, кӯчкак, файзбор, бекобод расонида мешавад. дар натиҷа ба гуфтаи мутахассисон нашъунамои зироатҳо аз ҷумла пахта хуб буда, гузаронидани саривақтии корҳои агротехникӣ ва коркарди байниқаторӣ заминаи хубро барои нашъунамо фароҳам овардааст. кишоварзону хоҷагидорони шаҳри Конибодом талош бар он доранд ки бо истифодаи самараноки замин ва заҳмати софдилонаи хеш дар фаровонии маҳсулоти истеҳсоли худӣ ва амнияти озуқавории мамлакат ҳиссагузор бошанд. собир аюбӣ, саҳбони қурбон, шаҳри Конибодом, ахбор. дар ҷамоати деҳоти муҷони ноҳияи Деваштич аз 86 иншоти банақша гирифта шуда бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон 72 адади он бунёду мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шудааст. дар дигар иншооти бунёдшаванда корҳои сохтмонӣ идома дорад. идомаи мавзӯъ дар гузориши ҳамкорамон Фирдавс Умаров. аз 86 банди нақшачорабинии ҷашнӣ аз ҷониби масъулини ҷамоати деҳоти муҷун тартиб дода шуда то имрӯз 72 иншооти сатҳи мухталиф бунёд, таъмиру тармим ва аз навсозӣ гардидаву мавриди истифодаи сокинон қарор гирифт. аҳолии 35 000 нафараи ҷамоати деҳоти муҷун ки дар 10 деҳа муттаҳид ҳастанд, дар ҳамбастагӣ ба ҷараёни корҳои сохтмони иншооти гуногун таъинот вусъат бахшида истодаанд. хурсандиовар аст ки феълан дар назди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 4 деҳаи муҷун ва маркази деҳаи меҳробод як адади варзишгоҳи болопӯш ва дар деҳаи ҳазорчашма бошад 2 варзишгоҳи калону хурд бунёд гардида истодааст. ин иқдом дар партави сиёсати созандаи роҳбарияти олии мамлакат бо дастгирии сокинону соҳибкорон ва ашхоси ба нияти адои ҳаҷ маблағгун карда сохта мавриди истифода қарор мегиранд. дар ин баробар дар деҳаи муҷун бо маблағгузориҳои сокинону соҳибкорони бурунмарзӣ ва ашхоси ба нияти адои ҳаҷ маблағгун карда бо харҷи зиёда аз 10 миллион сомонӣ сохтмони бинои сеошонаи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 48 вусъати тоза дошта дар арафаи анҷомёбӣ қарор дорад. иншооти мазкур аз 16 синфхонаи барҳаво иборат буда ҷиҳати таълиму тарбияи 1000 нафар толибилмон дар ду баст пешбинӣ гардидааст. дар дохили бино кабинетҳои фаннӣ ва кории омӯзгорон бо тамоми шароити муосир ташкил ва муҳайё мегардад. рафти корҳои таъмиру тармими куллии муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 32 деҳаи зароб низ бо маром идома дорад. бинои мазкур аз 10 синфхона иборат буда барои 600 нафар хонанда дар ду баст хизмат мерасонад. ҷиҳати амалисозии дастури ҳидоятҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар мавриди бунёди бохшакӯдакистонҳо бо иқдоми сокинони деҳаи ҳазорчашма собиқ бинои муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 5 ба кӯдакистон табдил дода мешавад. айни ҳол корҳои таъмирӣ ҷараён дошта баъди ба истифода додани иншоот 100 нафар кӯдак ба машғулиятҳои доимӣ фаро гирифта кӯдакистон ба системаи ягонаи гармидиҳӣ пайваст ва минбаъд бо ангишти ватанӣ гарм карда мешавад. лозим ба ёдоварист ки дар ҳудуди ҷамоати деҳот токунун 35 километр роҳҳои байни деҳа мумфарш ва бахшида ба истиқболи ҷашни ваҳдати миллӣ зиёда аз 9 километр роҳи аҳамияти маҳаллӣ доштаи деҳаҳои меҳробод ва ҳазорчашма пурра асфалтпӯшт карда шудааст ки ҳамаи ин самараи неки истиқлолияти комили давлатӣ ва сулҳу суботи саросарӣ маҳсуб меёбад. Фирдавс Умаров, Мазбут Бобозода, Орзу Маъруфов, ноҳияи Деваштич, Ахбор. дар ноҳияи ҷаборрасулов ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ бунёд ва таъмиру навсозии 600 иншооти таъиноти гуногун ба нақша гирифта шуда то ин муддат қисмати зиёд мавриди истифода қарор дода шуданд. аз рафти корҳои созандагӣ дар ноҳияи ҷаборрасулов Маҳмуд Аҳмадзода ва Дилшод Юсуфӣ гузориш медиҳанд.
дар ноҳияи ҷаббор расулов бо вусъати корҳои бунёдкорию созандагӣ талабот ба масолиҳи сохтмонӣ асбобҳои корӣ зиёд гардида баҳри осон намудани кори ширкатҳои сохтмонӣ бинокорон аҳолӣ ва дастрасии онҳо бо маводи зарурӣ дар маҳалли зист дар ҷамоати деҳоти ғолакандоз аз тарафи соҳибкори маҳаллӣ маркази фурӯши масолиҳи сохтмонӣ ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди манзилсоз сохта мавриди истифода қарор дода шуд. масоҳати маркази фурӯши масолиҳи сохтмонӣ 250 мураббаъ метр буда бо харҷи 1 миллион сомонӣ бо тарҳи муосир бунёд гардидааст. зимни ифтитоҳи иншооти нав таъкид гардид ки бо истифода аз фазои сулҳу суботи кишвар дар ҳудуди ноҳия корҳои бунёдкорӣ вусъат дорад ва тадбири соҳибкори маҳаллӣ имкон медиҳад маҳсулоти сохтмонии корхонаҳои ватанӣ саривақт ба сохтмончиён дастрас карда шавад. дар маркази нави хизматрасонӣ беш аз 1000 номгӯи маводи сохтмонӣ рангҳо асбобҳои корӣ пешниҳод гардидааст ва 5 нафар сокинони маҳаллӣ бо ҷойи корӣ таъмин шуданд. дар ноҳияи ҷаббор расулов баҳри истиқболи шоиста аз ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон ҳам аз ҳисоби буҷети давлатӣ ва саҳмгузории сокинону аҳолӣ бунёд таъмиру навсозӣ 600 иншоот ба нақша гирифта шуда то ин муддат 540 иншоот бунёд таъмиру навсозӣ карда шуда боз корҳо вусъат доранд. донишгоҳи давлатии хоруқ ба номи моёншо назаршоев зодаи даврони истиқлолии давлатӣ буда давоми зиёда аз 30 соли фаъолияташ барои омода намудани ҳазорҳо нафар мутахассисони соҳаҳои гуногун саҳми арзанда гузоштааст. дар идомаи корҳои созандагӣ баҳри босам мукаммалу ба талаботи замон ҷавобгӯ намудани фаъолият дар назди донишгоҳ бинои иловагии таълимӣ бунёд мегардад. аз рафти корҳои сохтмонӣ дар иншооти мазкур моҳираи тоҳир гузориш медиҳад. донишгоҳи давлатии хоруқ ба номи моёншоҳ назаршоев нахустин мактаби олӣ дар қаламрави вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон ба ҳисоб рафта таъсисёбии он ба солҳои вазнин ва ҳассоси таърихии мамлакат рост меоянд. дар он солҳо дар донишгоҳи навтаъсис танҳо 2 факултаи гуманитарӣ ва илмҳои табиӣ фаъолият намуда 25 омӯзгор ба таълиму тадриси донишҷӯён машғул буданд. бо гузашти айём донишгоҳ рушд намуда имрӯз ба як остонаи муқтадири таълимӣ мубаддал гардидааст. соли 2018 дар асоси фармоиши дирексияи сохмони иншооти ҳукуматӣ дастгоҳи иҷроия президенти ҷумҳурии тоҷикистон корҳои бунёдӣ дар бинои нав оғоз гардида имрӯзҳо 15 нафар сохмончиёни ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди шарифшес бо корҳои андовакунӣ дар толорҳои маҷлису варзишӣ саргарми кор мебошанд. аллакай корҳои арматурбандӣ дар зербинои бинои нуошонаи асосӣ ба анҷом расонда шуда рӯзҳои наздик бетонхобонӣ сурат мегирад. бинои донишгоҳи давлатӣ дар масоҳати 120 метр ба дарозӣ ва 100 метр ба паҳноӣ бунёд хоҳад ёфт. бинои таълимии нуошона бошад дар масоҳати 76 метр ба дарозӣ ва 16 метр ба паҳноӣ сохта шуда бо лифти борбардор муҷаҳҳаз хоҳад гашт. мутобиқ иттилои устои сохмон ба корҳои бунёдӣ ва сифати онҳо таваҷҷӯҳи хоса зоҳир гардида музди меҳнати бинокорон мутобиқи иҷрои ҳаҷми кор аз 3000 сомонӣ то 8000 сомониро ташкил медиҳад. бо анҷоми корҳои бунёдӣ дар арафаи таҷлили 35-умин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон донишҷӯёни донишгоҳи давлатии хоруқ ба номи академик моёншоҳ назаршоев соҳиби бинои нав гардида ин минтақа ба шаҳраки донишҷӯён мубаддал хоҳад гашт. моҳираи тоҳир, муборакшоҳи рустам, шаҳри хоруқ. ахбор. дар шаҳри левакан дар заминаи татбиқи ҳадафи чорми стратегӣ саноати кунонӣ бо суръати кишвар ба бунёди коргоҳу корхонаҳои саноатӣ таваҷҷӯҳи хоса равона мегардад. дар баробари бунёди иқтидорҳои нав ҳамзамон коргоҳу корхонаҳои мавҷуда навсозиву мавриди истифода қарор дода мешаванд ки ин раванд дар баробари тақвияти имконоти истеҳсолӣ инчунин барои таъсиси ҷойҳои нави корӣ мусоидат карда истодааст. гузориши ҳамкорони мо дар ин хусус. бо назардошти мавҷудияти ашёи хом барои истеҳсоли хишти пухта дар шаҳри левакан теъдоди корхонаҳои хиштбарорӣ ҳамасола афзун мегардад. ин корхонаи навтаъсис дар мавзеи бекорхобидае ки дар он имконияти кишту кор мавҷуд нест бунёд гардида дар баробари баландбардоштани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти сохтмонӣ ҳамзамон чанде аз сокинон бо кори доимӣ таъмин гардид. хокае ки дар ин корхона коркард мегардад аз талу теппаҳои ҳудуди шаҳр кашонида шуда барои истеҳсоли хишти босифат хеле мусоид аст. роҳбарияти корхона технологияи муосирро аз ҷумҳурии мардумии чин ворид карда аксари амалиёт тариқи худкор анҷом дода мешавад. корхонаи мо дар як шабона рӯз 60-70 ҳазор дона хишти пухта истеҳсол менамояд. дар корхона айни ҳол 20 нафар кор менамояд. маҳсулоти истеҳсол намудаи мо сифати хуб дошта харидорҳои худро дорад.
дар марҳилаи аввали ба кор андохтани корхона беш аз 20 нафар мутахассисони маҳаллӣ ҷалб гардида дар оянда бо фарроғ гардидани иқтидори истеҳсолӣ иловатан нафарони корҷо бо шуғл таъмин хоҳанд гашт. сифати маҳсулоти истеҳсол намудаи ин корхона ҷавобгӯ ба талабот буда нисбат ба дигар шаҳру ноҳияҳои минтақа бо нархҳои дастрас пешниҳоди харидорон карда мешавад. масъулин тасмим доранд ки дар оянда вобаста ба имконот дар шафати корхона боз дигар корхонаҳои истеҳсолиро низ бунёд намоянд. самандар шоев, искандари саид, шаҳри леваканд, ахбор. ноҳияи Хобалинг яке аз гӯшаҳои зебоманзари Тоҷикистон буда бо таърихи бостонӣ ва фарҳанги ғании худ байни сайёҳони дохиливу хориҷӣ маҳбубияти хос пайдо кардааст. дар ҳудуди ноҳия шумораи зиёди ёдгориҳои таърихиву фарҳангӣ мавҷуд аст ки ҳамасола садҳо меҳмонону сайёҳони дохиливу хориҷӣ оиди баҳрабардорӣ аз чунин имкониятҳои мусоид ба ин минтақаи дурдасти кишвар ташриф меоранд. гузориши Олим Носирзода. ноҳияи зебоманзари Ховалинг яке аз гӯшаҳои дурдасти вилояти Хатлон дорои имкониятҳои васеъ барои ҷалби сайёҳони дохилию хориҷӣ мебошад. дар баробари соҳаҳои ҳаётан муҳими давлатдорӣ, соҳаи сайёҳӣ низ дар ноҳия ба тадриҷ рушд ёфта истодааст. қалъаву осорхона, ёдгориҳои таърихӣ, боғу гулгаштҳо ва дигар муассисаҳои фарҳангиву фароғатӣ аз муҳимтарин мавзеъҳои сайёҳӣ дар ноҳия мебошад, ки ҳамасола шумораи зиёди сайёҳон аз зебогиҳои ин ноҳия дидан мекунанд. эҳё ва фаъолияти чунин ёдгориҳои таърихӣ ва мавзеъҳои сайёҳӣ дар ноҳия аз дастовардҳои замони истиқлолият мебошанд. ноҳияи Ховалинг бо мавзеъҳои зиёди таърихиву фарҳангӣ аз ҷумлаи мамнӯъгоҳи Султон Увайси Қаранӣ, Дараи Мухтор, ёдгориҳои табиии Чилчанор, шаҳри Мунг, Хоҷа Аюби Ансорӣ, Кулдара ва дигар мавзеъҳо дар рушди самтҳои гуногуни сайёҳӣ аз қабили таърихӣ, фарҳангӣ, кӯҳӣ, экологӣ ва истироҳатӣ мусоидат менамояд. табиати афсункор ва боду ҳавои мусоид ҳамасола боиси ҷалби таваҷҷӯҳ ва ташрифи бештари сайёҳони дохиливу хориҷӣ ба ин ноҳияи зебоманзар гардидааст. бо фарорасии фасли гармо шумораи сайёҳон дар ноҳия меафзояд, зеро дар ин фасл табиати ин гӯшаи диёр нисбатан мӯътадил ва барои сайру фароғат муносиб аст. ҳамасола ба ноҳияи Ховалинг зиёда аз 40-50 ҳазор сайёҳони дохилию хориҷӣ ташриф меоранд ки онҳо аз имконият ва инфрасохторе ки дар ноҳияи Ховалинг мавҷуд ҳаст баҳравар мешаванд. мавзеи Чилчанор яке аз мавзеъҳои сайёҳии ноҳияи Ховалинг ба ҳисоб рафта дорои табиати зебо ва як ҳавои мусоид барои сайёҳон мебошад. дар ноҳияи Ховалинг 8 меҳмонхонаи замонавӣ, 2 ширкати сайёҳӣ, хонаҳои сарироҳӣ, инчунин марказҳои хизматрасониҳои бонкӣ, дигар мавзеъҳои сайёҳӣ ҷойгир мебошад. давоми солҳои соҳибистиқлолии мамлакат бо дастгириҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва саҳмгузории соҳибкорони ватанӣ дар ноҳия баҳри рушди соҳаи сайёҳӣ тадбирҳои мушаххас амалӣ шуда, дар ин замина корҳои ободониву созандагӣ вусъат ёфта истодаанд. Олим Носирзода, Хуршеди Нодирхон, ноҳияи Ховалинг, ахбор. аз 16 июн то 20 июни соли равон дар маркази таълимии ҳизби халқи демократии Тоҷикистон воқеъ дар ноҳияи Варзо барои кӯдакони ятим ва оилаи ниёзманд аз шаҳри Душанбе ва шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ истироҳати тобистона ташкил карда шуд. аз маросими ифтитоҳи истироҳатгоҳи тобистона ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. аз 16 то 20 июни соли равон дар маркази таълимии ҳизби халқи демократии Тоҷикистон ки дар деҳаи ганҷини ноҳияи Варзо қарор дорад, барои кӯдакони ятим ва оилаҳои камбизоат аз шаҳри Душанбе ва шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ истироҳати тобистона ташкил гардид. зимни баргузории чорабинӣ намояндагони кумитаи иҷроияи ҳизби халқи демократии Тоҷикистон ёдовар шуданд ки ғамхорӣ нисбат ба ятимону ниёзмандон дар сиёсати иҷтимоии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҷойгоҳи махсус дошта. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат, раиси муаззами ҳизби халқи демократии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои таълиму тарбия ва ба камол расонидани ин қишри ҷомеа тамоми шароити заруриро муҳайё намуданд. ҳадафи асосии ин лагери фароғатии омӯзишӣ фароҳам овардани шароити мусоид барои истироҳати бо фароғат
таҳкими дониш ва малакаҳои кӯдакон, рушди эҷодкорӣ ва тарбияи шумо дар рӯҳияи ватандӯстӣ ва инсондӯстӣ мебошад. маврид ба зикр аст ки ин лагер яке аз саҳифаҳои навро дар ҳаёти кӯдакон мекушояд ва қалби онҳоро аз эҳсоси гарми муҳаббат ба ватан модар лабрез месозад. ҳамзамон таъкид гардид ки барои рангинтар ва хотирмон шудани рӯзҳои лагери фароғатӣ ташкили як қатор чорабиниҳо аз ҷумла озмуни интеллектуалӣ байни иштирокчиён, барномаи фарҳангӣ ва ташкили озмуни назарсанҷӣ, беҳтарин иштирокчӣ, викторинаи забондони ҷаҳондонӣ, озмуни тараннуми ватан, қироати порчаҳои шеърӣ дар васфи ватан, семинари омӯзиш дар мавзӯи тафаккури эҷодӣ, мусобиқаҳои варзишӣ аз рӯи намуди шоҳмот, семинари омӯзишӣ дар мавзӯи эҳсосоти зеҳнӣ ва назарсанҷӣ ва марҳилаи шеърхонӣ ба нақша гирифта шудааст. гуфта шуд ки барои татбиқи сиёсати созандаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аъзои ҳизби халқии демократии Тоҷикистон омодаанд барои пешрафт ва созандаи халқ талош кунанд. Қамардин Ҳусейнзода, Маҳмад Саиди Камол барои барномаи ахбор. воқеан ҳам пойдории истиқлолии давлатӣ, ваҳдати комили миллӣ ва сарҷамъию ташаббусҳои сокинони Тоҷикистон зери сиёсати бомуваффақи роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои рушди мамлакат ва расидан ба зиндагии осудаву босаодат мусоидат намуда истодааст. дар ноҳияи Ёвони вилояти Хатлон бахшида ба 28-умин солгарди ҷашни ваҳдати миллӣ чорабинӣ бо шикоҳи идона доир карда шуд. гузориши Маҳмад Раҷаб Абдуллозода ва Давлати Файзулло аз ноҳияи Ёвон. бахшида ба 28-умин солгарди ҷашни ваҳдати миллӣ дар ноҳияи Ёвони вилояти Хатлон бо иштироки масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия, доираи васеъи сокинон, собиқадорон, донишмандон ва дигар меҳмонон чорабинии бо шукӯҳи идона баргузор гардид. нахуст меҳмонон дар боғи фарҳангу фароғатии ноҳия аз намоиши густурданамудаи ҳунармандону косибон, инчунин аз дастовардҳои даврони истиқлолият дидан намуда ба онҳо баҳои баланд дода шуд. таъмини сулҳу субот ва пойдории тинҷиву оромии Тоҷикистони азизи мо натиҷаи ҷонфидоию заҳматҳои бебаҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аст. зимни суханрониҳои худ масъулин зикр доштанд ки ваҳдати миллӣ дастоварди таърихӣ, арзиши муқаддас ва неъмати бебаҳо, падидаи қисматсоз ифтихорофарин маҳсуб ёфта, маҳсули азму талош, иродатмандии қавӣ ва суннати азалии сулҳофарини халқи коҳанбунёди мо мебошад ки аз баракати ин дастоварди бузург мардум аз хавфи парокандагӣ ва давлати тоза истиқлоламон аз таҳдиди воқеӣ аз байн рафтан наҷот ёфт. воқеан ҳам пойдории истиқлолияти давлатӣ, суботи сиёсӣ, ваҳдати комили миллӣ ва сарҷамъию ташаббусҳои сокинони Тоҷикистон зери сиёсати муваффақи бобарори роҳбари давлат барои рушди мамлакат ва расидан ба зиндагии осудаву босаодати мардум мусоидат намуд. тавре иброз гардид имрӯз сокинони ватандӯсту меҳнаткарини ноҳияи Ёвон дар фазои амну суботи мамлакат ҳаёти осуда дошта, бо ҷонибдорӣ аз сиёсати ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар раванди корҳои ободониву созандагӣ ҳиссаи муносиби худро мегузоранд. дар солҳои пойдории ваҳдати миллӣ ноҳияи Ёвон низ ба маротиб рушд карда, тамоми нишондиҳандаҳои иқтисодию иҷтимоӣ беҳтар гардидаанд. даҳҳо иншооти хурду бузурги таъиноти гуногун сохта мавриди истифода қарор дода шудаанд, ки барои таъмини беҳтар сатҳу сифати зиндагии мардум мусоидат карда истодаанд. дар вазъияти тантанавӣ ба як зумра наврасоне ки дар мусобиқаи футбол дар ҷумҳурии Қирғизистон иштирок доштанду ҷойҳои намоёнро ишғол намуданд, бо ҷон ва медал сарфароз гардонида шуданд. дар идомаи чорабинӣ бахшида ба ҷашни ваҳдати миллӣ аҳли фарҳангу ҳунар бо пешниҳоди суруду мусиқиҳои тараннумгари ватан, модар, истиқлолият, ваҳдати миллӣ ва дигар арзишҳои милливу давлатӣ хотири ҳамагонро болида гардониданд. Маҳмараҷаб Абдуллозода, Давлати Файзулло, ноҳияи Ёвон, ахбор. ҷамъоварии мудофиаи ҳудудӣ ва машғулиятҳои омодагии сафарбарӣ маҷмӯи чорабиниҳои ҳарбӣ мебошад ки тибқи нақша чорабиниҳои ситоди генералии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон ҳаммасола дар қаламрави ҷумҳурӣ бо ҷалби шаҳрвандони дар эҳтиёт қарор дошта қувва ва воситаҳои мудофиаи ҳудудии шаҳру ноҳияҳои кишвар ташкилу гузаронида мешавад. ин тадбир дар ҳудуди шаҳри Кӯлоб баргузор гардид ки сокинон бо омодагии ҳамаҷониба ва рӯҳияи баланди ватандӯстона дар он ширкат намуданд. гузориш аз маркази матбуот ва иттилооти вазорати мудофиа.
طبق دستور سپورش‌های اساسگذاری صلح و وحدت ملی پیشوای ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان سرفرمانده عالی قواهای مسلح جمهوری تاجیکستان گنرال ارتش محترم امامعلی رحمان، نقشه‌چرابینی‌های وزارت مدافع جمهوری تاجیکستان با اشتراک سردار ستاد گنرالی قواهای مسلح جمهوری تاجیکستان، رهبریت مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر کلاب، نمایندگی وزارت مدافع جمهوری تاجیکستان و دیگر ساختارهای مربوطه، اینچنین با جلب کارمندان کسب و کار گوناگون، شهروندانی در احتیاط قرار داشته شهر در ورزشگاه مرکزی شهر کلاب مشق مدافع حدودی برگزار گردید. هنگام سخنرانی اشتراکچیان این تدبیر از صلح و ثبات و وحدت سرتاسری در تاجیکستان عزیزمان یادآوری نموده ابراز نمودند که محض ثمره دستگیری‌های همه‌جانبه دولت و حکومت جمهوری تاجیکستان است که امروزها شهروندان در یک فضای آرام و آسوده کار و فعالیت نموده ایستادند. همچنین برآمدکنندگان از وضع مرکب سیاسی جهان یادآوری نموده ابراز داشتند که متاسفانه سالهای اخیر یکی از مشکلات‌هایی که تمام جامعه جهانی را فرا گرفته است این تروریسم و اکستریمیسم، افراطگرایی، خشونت‌اندازی و دیگر ظهورات نامطلوب خطرزا میباشد و با باوری کامل گفته میتوانیم که شهروندانی در احتیاط قرار داشته مدافع حدودی و ساختارهای قدرتی در همه حالت برای حفظ خاک پاک مقدس این سرزمین و ارزش‌های ملی آن آماده میباشند. در ادامه ابراز نمودند که بهر تأمینات ولایت قانون، رعایت حتمی آن و انتظام خوب و نمونوی شهروندانی در احتیاط قرار داشته بار دیگر ثابت می‌سازد که شهروندان باننگ و ناموس شهر کلاب بهر حفظ مظفریت‌های استقلالیت، پایداری صلح و وحدت ملی، ارزش‌های مقدس ملی و آسایشتگی مردم تاجیکستان عزیز در پیروی اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان پیش از همه به سوگند حربی یاد کرده خود صادق میباشند. همچنین ابراز گردید که طبق مقررات ماده 43 کنستیتوسیا حفظ وطن، حمایت منفعت‌های دولت، تحکیم استقلالیت، امنیت و اقتدار مدافعی آن وظیفه مقدس هر یک شهروند است. وابسته به این جوانان امروزه را می‌سازد تا که زیرکی سیاسی را از دست نداده از پی آموزش علم‌های زمان معاصر باشند. مورد به ذکر است که هدف برگزاری چاره‌بینی مذکور پیش از همه سنجش آماده‌باشی جنگی، سفربری و مدافع حدودی، همزمان صیقل دادن تجربه هیئت شخصی شرکت کنندگان، هماهنگسازی ساختارهای نظامی شهر در صورت به وقوع پیوستن خطرهای احتمالی، سنجش درست عملیات تکتیکی، وسعت دادن قوا و واسطه‌های منطقه مدافع حدودی، بلند برداشتن آمادگی روحی و روانی و قابلیت جنگی و جسمانی را در بر میگیرد. همه ساله در اساس دستور سپارش‌های سرفرمانده عالی قوای مسلح جمهوری تاجیکستان گنرال ارتش محترم جناب عالی امامعلی رحمان در همه شهر و ناحیه عموما در جمهوری حالت آماده باشی قوا و واسطه‌های ذخیره سفربری سنجیده می شود. امروز ما شاهد آن هستیم که در شهر باستانی کلوب شهروندان سن سال 20 تا 50 ساله برای معین نمودن حالت آماده باشی و مشق‌های مدافعی آمادگی دیده ایستادند. مدافع حدودی یعنی که حمایت مرز بومی وطن قرض شهروندی هر یک شهروند جمهوری تاجیکستان می باشد. از این لحاظ ما همه وقت مردم صلحجو هستیم، مردم وطن دوست هستیم. باید که همه وقت برای حمایت مرز بومی جمهوری تاجیکستانمون وطن عزیزمون آماده باشیم. در ادامه با یکچند والدین که فرزندانشان در صف قواهای مسلح کشور خدمت می‌نمایند سپاسنامه‌های وزارت مدافع جمهوری تاجیکستان و همچنین به خدمتچیان حربی در احتیاط قرار داشته رتبه‌های حربی سپاریده شد. 16 ایون پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان برای اشتراک در همایش سران دولت‌های آسیای مرکزی چین وارد شهر آستانه جمهوری قزاقستان شدند. 16 ایون پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان برای اشتراک در همایش سران دولت‌های آسیای مرکزی چین وارد شهر آستانه جمهوری قزاقستان شدند. در فرودگاه بین المللی به نام نورسلطان نظربایف پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان را سروزیر جمهوری قزاقستان اولجاس بکتنوف و دیگر نمایندگان والامقام گرم و صمیمی استقبال گرفتند. به افتخار مهمان عالی قدر میدان فرودگاه با پرچم‌های دولتی آرای یافته
қаровули фахрӣ саф ороста буд. инсон то он даме ки ба беморие гирифтор нашавад ба қадри саломатӣ намерасад. боиси таассуф аст ки дидаву дониста кор ва ё амалеро иҷро менамоем ки ба гирифторшавии бемориҳои гуногун оварда мерасонад. аз ҷумлаи чунин бемориҳо фарбеҳӣ ҳисобида мешавад. сокинони тамоми давлатҳоро ба ташвиш овардааст. шарҳи мавзӯъ дар гузориши қамардин ҳусейнзода. фарбеҳӣ солҳои охир яке аз бемориҳои хавфноки сайёра табдил ёфта, он тамоми кишварҳои ҷаҳонро нигарон кардааст, зеро оқибати он ба камумрӣ оварда мерасонад. фарбеҳӣ беморие мебошад ки бо чарбандии ҷисм алоқаманд буда, зиёдшавии вазни бадан нисбат ба меъёрҳои қабулгарда арзёбӣ мешавад. тибқи иттилои ташкилотҳои умумиҷаҳонии тандурустӣ, дар саросари ҷаҳон ҳар сол на камтар аз 2,8 миллион нафар дар натиҷаи вазни зиёдатӣ ё фарбеҳӣ вафот менамоянд. бо таъкиди мутахассисони соҳаи тиб, сабабҳои гирифтор шудан ба бемории фарбеҳӣ танзими нодурусти ғизо мебошад, яъне истеъмоли нодурусти маҳсулоти хӯрокворӣ ва таомҳои дорои миқдори зиёди нерӯ аз қабили гӯшту маҳсулотҳои гӯштӣ, серавған, ширу маҳсулотҳои ширӣ, равғаннокияшон баланд, шакар ва маҳсулотҳои қаннодӣ мебошад. яке аз сабабҳои фарбегӣ ин сабаби алиментарӣ ва ғизо мебошад. маводҳои карбогидрат, яъне маводи ордӣ, маводи биринҷи сафед, маводи масалан гӯем картошка, ино карбогидратҳо, ино беҳад калорӣ баланд дошта, баъди истеъмоли хӯрокҳо ино равған пайдо мешавад, яъне ки чарбо пайдо мешавад. сабзавотҳои полизӣ беҳад мо кам истифода мебарем, масалан канду, карам, гулкарам, лабу шалғам, ино калорӣ баланд надоранд, минерали бисёр дорад ва витаминҳои бисёр дорад, беҳад кам истифода мебарам. дуюм сабаби асосӣ ин камҳаракатӣ мебошад. дар ҷумҳурии тоҷикистон низ бемории фарбеҳӣ мавҷуд буда, вақтҳои охир зиёд шудани омори он ҳукумати кишварро нигарон кардааст. мутахассисон тавсия медиҳанд ки ҷиҳати пешгирии бемориҳои фарбеҳӣ ба ҷои маҳсулотҳои хӯрокворӣ таркибашон чарбдор бояд бештар ба истеъмоли меваю сабзавот ва кабудиҳо таваҷҷӯҳ карда шавад. ҷиҳати пешгирии бемориҳои фарбеҳӣ дар баробари дигар корҳо бояд аз хӯрдани хӯрокҳои тезтайёр даст кашид, зеро тибқи нишондиҳандаҳои оморӣ таркиби хӯрокҳои тезтайёр зиёда аз 1000 килокалорияҳоро ташкил медиҳад. бинобар ин истеъмоли хӯрокҳои тезтайёр инсонро ба бемориҳои диабети қанд, фарбеҳӣ, вазни зиёдатӣ, баландшавии фишори хун гирифтор мекунад. дар ҳама ҳолат лозим аст ки муҳофизи солимии худ бошем, зеро солим будан хушбахтист. дар ҷумҳурии мардуми чин тӯфон ба амал омада боиси нигаронии ниҳодҳои давлатӣ ва сокинон гардид. дар пайи ҳодисаҳои рӯзҳои охир дар кӯҳҳои ҳимолои Ҳиндустон як чархбол суқут карда 7 нафар ба ҳалокат расид. вазъи нооромӣ дар Нигерия боқӣ мемонад. ин ва дигар хабарҳо аз хориҷи кишвар дар саҳифаи навбатӣ. коршиносони соҳа омилҳои эҳтимолӣ ба фалокат дучор шудани ҳавопаймои мусофирбарии Боинг 787-8-ро дар Ҳиндустон номбар карданд. ба гуфтаи коршиносон эҳтимол сабаби суқут намудани тайёраи мусофирбарии Боинг 787-8 дар натиҷаи сарзадани нуқсони техникӣ, номусоидии вазъи ҳаво ва бархурд бо паррандагон мебошад. ёдовар мешавем ки рӯзи 12 моҳи равон ҳавопаймои мусофирбарии Боинг 787-8 Dreamliner ки аз шаҳри Аҳмадободи Ҳиндустон ба Лондон парвоз мекард, бо сабабҳои номаълум дар минтақаи аҳолинишин суқут кард. тибқи маълумоти расида дар ҳавопаймои мазкур 242 нафар аз ҷумла 10 нафар ҳайати сарнишин ва 232 мусофир қарор доштанд. аз рӯи маълумоти расида дар ин ҳодиса беш аз 300 нафар ҳалок гардиданд. 241 нафар дар дохили ҳавопаймо, боқимонда дар замин ба ҳалокат расиданд. تعدادی درگیری‌های مسلحانه در جهان پس از انجام جنگ دوم جهان به سطح بلند رسیده است. در این باره در گزارش پژوهشگاه تحقیقات نروژ خبر داده شده است. با گفته عالمان سال گذشته در 36 کشور دنیا ناآرامی‌های داخلی به قید گرفته شده است. کارشناسان اینچنین تمایلی نگران کننده افزایش نزاع‌ها را در داخل دولت‌های العاده قید می‌کنند. ناآرامی‌های داخلی بیشتر در کشورهای آفریقا مشاهده کرده می‌شود. همچنین با گفته کارشناسان سر زدن هر گونه بیماری‌های سیاتی در کشورهای آفریقا حالتی پیش آمده را باز هم مشکل نموده است.
дар минтақаҳои наздиксоҳилии қисми марказии перу бо қувваи 6.1 балл заминларза рух дод. Бар асари офати табиӣ як нафар ҳалок гардида, 5 каси дигар маҷрӯҳ шуданд. аз рӯи маълумоти маркази сейсмологии аврупо, маркази заминларза дар умқи 40 километр ба қайд гирифта шудааст. дар пайи таконхӯрии замин чанд бинои истиқоматӣ ва беморхона зарар диданд. вобаста ба ин кормандони хадамоти дахлдор сокинонро ба ҷойҳои бехавф мекӯчонанд. дар минтақаҳои кӯҳии перу бошад хатари фаромадани ярҷ эълон карда шудааст. барои бартараф намудани оқибатҳои офати табиӣ, кормандони хадамоти дахлдор фаъолият доранд. тӯфони вутиб минтақаҳои қисми ҷанубии ҷумҳурии мардумии чинро фаро гирифт. аз офати табиӣ бештари музофоти гуандун зарар дид. суръати шамол ки дар як сония 30 метрро ташкил медод, болопӯши даҳҳо бинои истиқоматию маъмуриро хароб карда, хатҳои интиқоли нерӯи барқро корношоям кард. вобаста ба ин фаъолияти муассисаҳои таълимии миёна ва боғчаҳои кӯдакона қатъ карда шудааст. кормандони хадамоти дахлдор садҳо нафарро аз минтақаҳои зери хатари офати табиӣ қарор дошта ба ҷойҳои бехавф кӯчонидаанд. ҳамчунин фаъолияти бандарҳо муваққатан қатъ карда шудааст. барои бартараф намудани оқибатҳои тӯфон, кормандони хадамоти дахлдор фаъолият доранд. дар кӯҳҳои ҳимолой воқеъ дар қисми шимолии ҳиндустон чархбол суқут кард, ки боиси марги 7 нафар гардид. тибқи иттилои расида, чархбол аз диҳаи Кедарнат, ки он дар баландии беш аз 3,5 ҳазор метр аз сатҳи бар воқеъ аст, парвоз карда, баъдан дар ҳудуди бешазори Гурикунд ба фалокат дучор гардида, оташ гирифтааст. ҳангоми ҳодиса дар дохили чархбол як халабон ва 6 мусофир қарор доштанд. тибқи иттилои пешакӣ, сабаби суқут намудани чархбол дар номусоидии вазъи ҳаво арзёбӣ мегардад. гурӯҳи силоҳбадастон ба як деҳаи штати Бенуи Нигерия ҳамла карданд. дар натиҷа 100 нафар ба ҳалокат расида, даҳҳо каси дигар захмӣ шуданд. захмиён аз тарафи кормандони хадамоти дахлдор ба беморхона интиқол дода шуданд, ки табибон вазъи саломатии чанд тан аз маҷрӯҳонро вазнин арзёбӣ мекунанд. аз ин рӯ эҳтимол теъдоди ҳалокшудагон афзоиш ёбад. мувофиқи маълумоти кормандони сохторҳои қудратӣ, ҷангҷӯён вориди деҳа гардида, аз яроқ ҷониби сокинон оташ кушода, сипас чанд бинои истиқоматиро оташ зада ба самти номаълум фирор намуданд. ёдовар мешавем, ки моҳи гузашта бар асари ҳамлаи силоҳбадастон ба минтақаи Гвери, Нигерия 42 нафар ба ҳалокат расида буданд. варзишгарони тоҷик дар чемпионати инфиродии ҷаҳон оид ба ҷудо миёни бузургсолон, ки дар шаҳри Будапешти Маҷористон ҷараён дорад, 2 медал ба даст оварданд. ин медалҳоро Эмомалии Нуралӣ ва Обид Ҷиебов дар вазни то 66 килограмм шарафёб шуданд. дар қалби аврупо шаҳри Будапешт чемпионати ҷаҳон оид ба гӯшини тарзи ҷудо идома дорад. варзишгарони тоҷик дар рӯзи дуюми чемпионати инфиродии ҷаҳон оид ба гӯшини тарзи ҷудо байни бузургсолон, ки дар шаҳри Будапешти Маҷористони Венгрия идома дорад, 2 медал, 1 нуқра ва 1 биринҷӣ ба даст оварданд. ин медалҳоро Эмомалии Нуралӣ медали нуқра ва Обид Ҷиебов медали биринҷӣ дар вазни 66 кило комёб гардиданд. Эмомалии Нуралӣ 23 сола, ки ҳоло варзишгари рақами 1-и ҷаҳон дар вазни то 66 кило мебошад, бар асоси қуръакашӣ ба рақобат аз даври дуюм шурӯъ кард. вай намояндаи Испания Нието Чинеро бо имтиёзи Япон бо усули хеле ҳам зебо ва душона ҳаво дода, дар дақиқаи охири нерӯсанҷӣ мағлуб намуда ба 8-1 финал роҳ ёфт. дар 8-1 финал бар Важа Маргашвили аз Гурҷистон бо 2 имтиёзи вазари даст боло шуд. Эмомалӣ дар 4-1 финал бо 3 шидо ҳарифаш намояндаи Қазоқистон Гусман Қирғизбоевро шикаст дод. аммо Эмомалӣ дар финал барои медали тилло аз Такеши Такеокаи 26-солаи ҷопонӣ бо имтиёзи юко мағлуб шуд. ба Эмомалӣ медали нуқра ва 15 000 евро тақдим гардид. ин аввалин медали нуқра дар таърихи ҷудои тоҷик дар чемпионати ҷаҳон миёни бузургсолон ба шумор меравад. паҳлавони 27-солаи тоҷик Обид Ҷиебов дар вазни то 66 кило дар даври аввал озод буд. вай дар даври дуюм намояндаи Маҷористон Балин Гомбасро шикаст дод. Обид Ҷиебов дар 8-1 финал ба Рамазон Абдуллоев аз дастаи IGF варзишгарони бетараф пирӯз шуда ба даври чорякниҳоӣ роҳ хат гирифт. ӯ дар сабқати чорякфиналӣ қаҳрамони дукаратаи олимпӣ ва чоркаратаи ҷаҳон ҳафуми Абеи 27-солаи ҷопониро бо имтиёзи Япон шикаст дод. Ҷиебов дар даври ниманиҳоӣ аз Эмомалии Нуралӣ ҳамдастаи худ мағлуб шуд. барои медали биринҷӣ Ҷиебов бар Валиде Хаяри 30-сола аз Фаронса бо натиҷаи вазари ғалаба карда медали биринҷӣ ва 8 000 евро ба даст овард.
бояд зикр намуд ки ин сеюмин медали биринҷӣ дар таърихи дзюдои тоҷик дар чемпионати ҷаҳон миёни бузургсолон ба шумор меравад. Аввалин медали чемпионати ҷаҳонро расул боқиев соли 2007 дар шаҳри Рио-де-Жанейро, Бразилия дар вазни то 73 кило ба даст овардааст. Дуввумин медалро бошад Сомон Маҳаммадбеков дар вазни то 81 кило соли 2024 дар шаҳри Абузаби, Аморати Муттаҳидаи Араб комёб гардидааст. бинандагони гиромӣ, нашри муфассали барномаи тиловати ахбор хотима меёбад. бароятон беҳтарин хушиҳои зиндагиро таманно дорем. саломат бошед.